салом бинандагони гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи мо. имрӯз мо шуморо бо яке аз муҳимтарин хабарҳои рӯз ошно месозем. шиносномаи Тоҷикистон дар як рейтинги ҷаҳонӣ аз нигоҳи обрӯ ҷойи 70-умро гирифтааст. маълум мешавад, бо шиносномаи Тоҷикистон метавон ба 54 кишвари ҷаҳон бевиза сафар кард. дар рейтинги солонаи паспорт индекс 2017 шиносномаи хориҷии Тоҷикистон дар баробари шиносномаи кишварҳои Африқоӣ, Гвинея ва соҳилҳои Оҷ яъне Кот-д'Ивуар ва Ӯзбекистони ҳамсоя дар байни 193 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид дар ҷойи 70 гузошта шуд. маълум мешавад, бо шиносномаи Тоҷикистон метавон ба 54 кишвари дунё бидуни виза сафар кард. аз кишварҳои ҳамсоя барои мисол бо шиносномаи Афғонистон метавон ба 23 кишвар бидуни виза сафар кард. ба рӯи шиносномаи Қирғизистон дарвозаҳои 58 кишвар, бо шиносномаи Қазоқӣ 69 кишвар ва ба шиносномаи Туркманистон дари 49 кишвар боз будааст. дар айни замон шуморо бо шиносномаи Русия дар 103 кишвар бидуни виза роҳ медиҳанд. аз ҳама шиносномаи обрӯманди дунё шиносномаи Олмон будааст, ки дари 157 кишвари дунёро ба рӯи шумо бевиза мекушоянд. шиносномаи Шветсияву Сингапур дар 156 кишвар ва Фаронсаву Бритониё, Дания, Амрико, Финландия, Швейтсария, Испания ва Норвегия дар 155 кишвари дунё чунин қурби баланд доштаанд. аз ҳама шиносномаи беобрӯ аз Афғонистон будааст, ки бо он бевиза танҳо ба 23 кишвар роҳ медиҳанд. шиносномаи Покистон бошад танҳо барои 26 кишвар, аз Ироқ барои 28, аз Сурия барои 29 ва аз Сомалӣ танҳо барои 30 кишвари ҷаҳон қурб доштаанд. кишварҳое ки аз шаҳрвандони Тоҷикистон комилан виза талаб намекунанд инҳо мебошанд: